салом дӯстдорони варзиш. Роналду карьераашро ба анҷом мерасонад. $100,000 барои ҷоми раиси шаҳри Душанбе, қуръакашии Лигаи олии футбол ва мавқеи ҷудокорони тоҷик дар радабандии олимпӣ. Ҳамаи ҷолибтарин ахбор аз дунёи варзиш. Бо мо бошед. ҳафтуми март дар кохи Парфенони пойтахт маросими қуръакашии бозиҳои чемпионати Тоҷикистон 2024 байни дастаҳои Лигаи олӣ баргузор мешавад. Ин аллакай 33-мин чемпионати Тоҷикистон аст. ин мавсим дар қуръакашии Лигаи олӣ 12 бошгоҳ ширкат мекунанд. Аз шаҳри Душанбе Истиқлол ва бошгоҳи Артиш, Равшани Кулоб, Эсхата ва Хуҷанди шаҳри Хуҷанд, Ҳосилоти Фархор, Регартадаз аз шаҳри Турсунзода, Вахши Бохтар, Куктоши ноҳияи Рудакӣ, Панчери Ҷалолдини Балхӣ, Истарафшани Истарафшан ва бошгоҳи Бархчии шаҳри Ҳисор. 33-мин мусобиқаи қаҳрамонии Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи олӣ 6 апрел оғоз мешавад. ёдовар мешавем, ки имсол Кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон тасмим гирифтааст, ки шумораи иштирокчиёни Лигаи олиро аз 10 ба 12 даста расонад. Шумораи иштирокчиёни Лигаи якуми Тоҷикистон низ зиёд карда мешавад. 8 март дар шаҳри Душанбе мусобиқаи панҷуми байналмилалии оид ба гӯштини миллӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе баргузор мегардад. интизор меравад, ки дар ин мусобиқа зиёда аз 200 варзишгар аз 40 давлати дунё иштирок намуда барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе қувваозмоӣ кунанд. маблағи ҷоизаҳои пулии мусобиқа $100,000 амрикоиро ташкил медиҳад. ҳамасола дар доираи баргузории ҷашни байналмилалии Наврӯз дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат мусобиқаи гӯштингирӣ бо иштироки варзишгарон ва дӯстдорони ин намуди варзиш баргузор мешавад. ҳамсари Криштиану Роналдо Ҷорҷиньо Родригес маълумот дод, ки шавҳараш кай нақшаи хатми корномаи футболиашро дорад. ба андешаи Ҷорҷиньо ин кор метавонад дар 1 ё 2 сол рӯй диҳад. 1 соли дигар ва баъд ҳамааш тамом мешавад. шояд 2 сол, ман намедонам, гуфтааст Ҷорҷиньо Родригес. шаҳрномаи Роналдои 39 сола бо бошгоҳи Ал-Насри Арабистони Саудӣ то соли 2025 амал мекунад. дорандаи панҷкаратаи тӯпи тиллоӣ карьераи худро соли 2002 аз бошгоҳи Спортинги Лиссабон шурӯъ карда, солҳои 2003-2009 дар бошгоҳи Манчестер Юнайтед, 2009-2018 дар Реал Мадрид ва солҳои 2018-2021 дар бошгоҳи Ювентуси шаҳри Турин ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2021 ба бошгоҳи Манчестер Юнайтед баргашт, ки расонаҳо инро бозгашт ба хона унвон дода буданд. аммо ин трансфер барои Роналдо бебарор буд. пас аз анҷоми мусобиқаи Тошканд Гранд Слам 2024 радабандии олимпии ҷудо тағйир ёфт, ки дар он ҷудокорони тоҷик мавқеашонро беҳтар сохтанд. Эмомалӣ Нуралӣ пас аз ғолибият дар Тошканд Гранд Слам 2024 соҳиби 1000 имтиёз гардида ба мақоми 8-уми радабандӣ дар вазни то 66 килограмм баромад. инчунин дар радабандии олимпӣ ҷудокорони дигари тоҷик ба монанди Темур Раҳимов, Беҳрӯз Хоҷазода, Сомон Маҳмадбеков, Комроншоҳи Устопириён ва Обид Ҷебов мавқеи беҳтарро ишғол мекунанд. агар ҷудокорони мо дар радабандии ҷаҳонӣ мавқеашонро нигоҳ доранд, пас Тоҷикистон соҳиби 7 рохати олимпӣ аз риштаи ҷудо хоҳад дошт. ҳамчунин як ҷудокори дигари мо тариқи квотаи қитъавии рохати олимпиро ба даст оварда метавонад. мавриди зикр аст, ки бозиҳои тобистонаи олимпӣ дар шаҳри Парижи Фаронса аз 26 июл то 11 августи соли 2024 баргузор хоҳад шуд. ин буданд хабарҳои муҳим дар имрӯз. бо мо бимонед.